як саволдабури графики функция дода шудааст. Дар расм график дода шудааст ва мегӯяд ки аз мо ба кадом формула, яъне ба кадом ифода тааллуқ дорад, ҳамонро бояд ёбем. Дар инҷо ду роҳ гуфта метавонем, яъне агар тест бошад осон аст. Агар тест бошад чӣ хел кор мекунем? Нигоҳ кунем кадом нуқтаҳо дода шудааст. Ду нуқтаи буриш дорем мо. Яъне нуқтаи буриши якум ба чӣ баробар? Агар x 0 бошад, y 4 мешавад. Дуюм нуқтаи дода шуда ин агар x 5 бошад, y 0 мешавад. Яъне ҳар ду ҳамин нуқтаро агар мо ба модулаҳо дар функсияҳо, дар ифодаҳо монам, дар формулаҳо монам, бояд дуруст бошад. биёед тафтиш кунем. Агар x 0 бошад, y 4 мемонам дар инҷо. x агар 0 бошад, x агар инҷа 0 бошад, инҷа 0 мешавад 4 дуруст. Агар инҷа x 0 бошад 4 дуруст. Агар x 0 бошад минус 4 хато. Агар x ҷои x 0 монам, ин ифода 0 бошад минус 4 мешавад хато. Яъне ба бон 4 бояд я. Ду ифода монд. Дуюм нуқтаро мемонам, кадомаш ки агар дуруст биёд, ҳамон дуруст аст. Яъне агар ман ҷои x 5 монам ҳозир дар инҷо, ҷавоби ман бояд 0 шавад. Ба якумаш монам, нигоҳ кунем. 4 зарби 5 20 тақсими 5 4 4 ҷамъи 4 8. Яъне барои ин дуюм нуқта нодуруст мебошад. Барои инҷо монам агар минуси 20 минуси 4 ҷамъи 4 0. Ва аз инҷо ҷавоб чӣ мебарояд? Б. Яъне агар тест бошад, албатта ки ин осон кор карданаш. Агар тест намебуд, ба шумо график додагия, формулаша ёб мегӯяд. Чӣ кор мекунем? Ҳам вақт бояд фаромӯш накунем ки формулаи хати рост ҳам вақт ба чӣ баробар аст? Y баробари m зарби x ҷамъи c. Яъне y ва x дар инҷо ҳамин хати координатӣ мебошад. m ва c чӣ хел меёбем? ҳамон нишон диҳам ба шумо. Ду нуқта дорем, ҳар ду нуқтаро истифода мебарем. Якум нуқта ба мо чӣ мегӯяд? Агар x 0 бошад, y баробари 4 мешавад. биёем ба якуми ифода монам. Y баробари m зарби 0 ҷамъи c. Яъне 0 мондам, y ман бояд чӣ бошад? биёем тоза кунам, бояд 4 шавад. Бояд 4 бошад. Аз инҷо чӣ мешавад? 4. Инҷа 0 аст. 4 баробари c. Яъне c ро ёфтам. c баробари 4 аст. ва ҳамон ба инҷа истифода барам, яъне модуларо аз нанависам. Y баробари m зарби x ҷамъи 4. c ро аз инҷо ёфтем. акнун m ро ёфтам ва ҳаракат кунем. дуюм нуқтаро бо истифода мебарем. Яъне ҷои x ман 5 мебарам, баробари 0 шавад. 0 баробари m зарби 5 ҷамъи 4. аз инҷо чӣ маълум мешавад? модула кор мекунем. Яъне 0 баробари 5 m ҷамъи 4. 4ро ба тарафи чап гирем, минус 4 5 m мешавад ва аз инҷо m баробари минуси 4 тақсими 5 мешавад. ва нигоҳ кунед, m ро ёфтем. модули мо дар охир чӣ мешавад? ҳисоб мезанам. модули мо дар асл y баробари m мо минуси 4 тақсими 5 x ҷамъи 4. яъне боз ҷавоби б шуд. тест бошад, албатта ки аз рӯи ҷавобҳо рафтан осонтар ва тесттар аст. агар тест набошад, ин роҳи чӣ мегӯем? роҳи гарантиядор ки бояд, яъне ин роҳ ҳалли кори роҳ ҳамин хел аст. яъне бояд инро истифода барем барои кор кардан.